ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дорон ТЖ. дар намори имрӯза мо мошинои фурӯшӣ бо нархи арзон аз шаҳри ноҳияи Тоҳисон баҳри шумо пешкаш мекунем. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, лайка биҷихед, видеоро то охир тамошо кунед. дар намори имрӯза ин навхи мошинои бародаро беҳтарин мошинои арзон ҳам ҳастай. нархи мошино сар мешаванд ай 8000 сомон. шумо дар комментария нависонда буден, ҳаваи мошиноам дар ҳамин ҷо ҳузур доранд. видеоро то охир тамошо кунед ва фикротонро дар комментария нависен. чӣ хели мошино дар шумо дар корай, мо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. якум мошини фурӯшӣ Opel Zafira. соли бароришаш 2001. объем мотор 1.8, судишориаш газ ва бензин, коробка передач механик, привод полный, кузаш универсал. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад, яксола ҳуҷҷат дорад, яксола тонировка. нархаш 48000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротонро дар комментария нависен бародаро. касе дар канали мо бори аввал аст, аз ҳамаат эҳтиромона хоҳиш мекунем дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави мошинои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. дуюм мошини фурӯшӣ Daewoo Matiz. соли бароришаш 99. объем мотор 1.2, судишориаш бензин, коробка передач механик, привод передний, светаш сафед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. состояниш 100% бародаро, 4 баллони нав дорад, яксола ҳуҷҷат дорад. мошина фавран фурӯхта мешавад. нархаш 22000 сомон. касе харидор аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Zafira. соли бароришаш 2005. объем мотор 1.8, судишориаш газ ва бензин, коробка передач механик, привод полный, кузаш универсал. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад. нархаш 55000 сомон. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107. соли бароришаш 2000. объем мотор 0.6, судишориаш газ ва бензин, коробка передач механик, привод задний, кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара. состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад мега. нархаш 8000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099. соли бароришаш 94. объем мотор 1.5, судишориаш бензин, коробка передач механик, привод передний, кузаш седан, светаш мокрый асфал. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад. нархаш 12000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед,
занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B. соли бароришаш 99. объём мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, привод передний, кузаш седан, светаш сиёҳ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. састаяниш 100% бародаро, ягон дард надорад. мошинча тозаакай, салонишам тоза, 4 баллон қади дискош пачкай. мошина фавран фурӯхта мешавад. нархаш 41,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Hyundai Sonata. соли бароришаш 2011. объём мотор 2, сӯзишворияш бензин, коробка передач автомат, привод передний, кузаш седан, светаш сафед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. састаяниш 100% бародаро, ягон дард надорад. соҳибиш мега срочно сум дар корай, ба ҳамин хотир мефурӯша. нархаш 87,000 сомон. касе харидори конкрет набоша мега, занг занад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидори аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Toyota Camry. соли бароришаш 2011. объём мотор 2.5, сӯзишворияш бензин, коробка передач механик, привод передний, кузаш седан, светаш сафед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. састаяниш 100% бародаро, ягон дард надорад. мошин американка, яксола ҳуҷҷат дорад, яксола тонировка, ходовой, кондитсионер, ҳамаш 100% бародаро. моторишам 100% гарантия дорам мега. мошина срочно фурӯхта мешавад. нархаш 125,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. нӯҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra G. соли бароришаш 99. объём мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, привод передний, кузаш хачбек, светаш сербиристӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. састаяниш 100% бародаро, ягон дард надорад. яксола документ дорад. тонировкааш 2 моҳи дига. мошина фавран фурӯхта мешавад. мошин фақат дуруни шаҳр гаштагиай мега, ягон дард надорад. нархаш 39,000 сомон. варианти алишиам ҳастай бародаро, ба Мерседес сечка. агар шумо харидори аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Lada Perora. соли бароришаш 2012. объём мотор 1.7, сӯзишворияш бензин, коробка передач механик, привод передний, кузаш седан, светаш сафед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. састаяниш 100% бародаро, ягон дард надорад. яксола документ дорад. мотор 100% аст, электропакет дорад, 4 баллони пачка дорад. мошин ягон дард надорад. срочно фурӯхта мешавад. сум дар корай, ба ҳамин хотир мефурӯша. нархаш 29,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирии мо дар видеоҳо лайк монед
ва видеоро паддилӣ сакине бародаро. Шумо дар комментария фикротонро нависен. чӣ хеле мошино дар шумо дар корай, мо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. дастгирии моро фаромӯш накунед бародаро.